Кор карданаш надо, это барои он ки мировоззрение шон, мисол, кушода мешавад, як чизҳои нав мебинам, мисол. И желательно воспитательница, да, или ё муаллима, ё духтур, тамом. Дигар профессия, ба фикри ман, намешавад. Мехоҳам, ки кулли занҳо кор кунад ва аз ягон кас вобаста бояд набошем, ҷош биёд, даже аз шавҳарамо. Ба фикри ман, занҳо бисёртар ҳунарманд бошад беҳтар. Корҳое ки шариат иҷозат додааст, ҳамонда иҷозат кор карда метавонад. Зан метавонад ба корҳои муаллимӣ, духтурӣ. Если бы у них семья, мужья хорошие, они могут быть домохозяйки. У кого желание есть стать адвокатом, прокурором, милиция, ну, они, конечно, от трудности пойдет работать. Имрӯза шароит ба зани муосир бояд кор кунад. Зан ба мисол орзу мекунад, як хел нимхел орзуҳош ҳаст, бояд ҳамон орзуҳош барои амал пӯшидан бояд зан кор кунад. Барои занҳо бисёртар мӯҳрабофӣ, пазандагӣ, дӯзандагӣ, толори ҳусн, ҳамин корҳоро занҳо мекунанд. Ман тарафдори кор кардани занҳо, албатта, меҳнати фикрӣ бошад, меҳнате бошад, ки ба занҳо зебад. Ҳама тарафа ёрдам мешавад мардаком. Занҳо бояд муаллима бошад ё духтур бошад, ё кори шаву, ки худаш мебиёд. Man ishlagan ayollarni tarafdoriman. Masalan, ayollarimiz chevar bo'lsin, o'qituvchilik qilishsin, hamshiralik qilishsin. Kasb hozir judayam, ayollarga kasb juda ko'p.